7.5 сотиқ замин, замини 4 кунҷаи калон ва 3 дар хона бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ ва медонед боз чӣ хубии калон ин ҳавлӣ дорад? ҳуҷҷатош 100% қоидавӣ ва дар наздикиаш ҳам мактаби нав аст, ҳам масҷиди ҷумъахонӣ. Хулас, варианти бениҳоят хуб барои шумо. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Аввал сар мекунем аз суроға. Хона дар ноҳияи Кушониён ҷойгир мебошад, наздикии шаҳри Бохтар. Аз ин тараф беморхонаи Заргар, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Бохтар. Хонаи фурӯши мо дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Чӣ хеле ки мебинед дар байни ду кӯча ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, дар умум иборат аз 7.5 сотиқ замин. Сарҳади ҳавлия мефаҳмонем, аз мана ҳамин ҷо сар мешавад дӯстони азиз, меравад то Забора ва ин хел рост то мана ҳамин Тунукая. Замини ҳавлӣ бениҳоят замини хуб аст, чунки 4 кунҷа мебошад дӯстони азиз ва аз ду тараф метавонед дарвоза кунед. Ҳам аз тарафи бари бино ва ҳам аз тарафи қафои бино метавонед дарвоза кунед. ҳавлӣ иборат аз як бинои истиқоматӣ ки дар он ҷо 3 ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. Суроғаи пурраи ҳавлӣ, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Заргар, деҳаи Обшорон. Ин минтақаро ба номи Фунза мешиносанд дӯстони азиз. Дохили бино мешавем. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед 3 дараз дӯстони азиз. Ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дута тиреза дорад ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва бари дуюм ҳуҷра ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. Метавонед ё ин ки ҳоҷатхона кунед, ё ин ки ҳаммом. Дари сеюм ҳуҷра алоҳида мебошад меҳмонхона аст дӯстони азиз. Нархи хона чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем 350 000 сомонӣ. Боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест, аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. Дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.